эмомалӣ раҳмон ба Владимир Путин ва мардуми рус изҳори таслият кард. ба мардуми Исфара кай мекунад? тоҷикистон 29 шаҳрванди афғонистонро барои вайрон кардани қоидаҳои будубош ҷарима кард. шайх Қарзовӣ, олими ҷаҳони ислом, даргузашт. эътирозҳо зидди сафарбаркунӣ ба ҷанги Украина дар Доғистон. эмомалӣ раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, ба Владимир Путин, раис ҷумҳури Русия, дар робита ба ҳодисаи фоҷиабори Ижевск барқияи таслият ирсол кард. дар барқияи таслиятӣ ба раис ҷумҳури Русия гуфта шудааст, ки ба шумо наздикон ва наздикони қурбониён таслият ва ҳамдардии самимии худро баён мекунам. ба ҳамаи захмдидагон шифои ҳарчи зудтарро таманно дорам. ёдовор мешем, ки рӯзи душанбе дар мактаби рақами 88 Ижевск шогирди собиқаш тир кушода спас худкушӣ кардааст. тибқи маълумоти ахир 17 нафар қурбонии ин ҷиноят шудаанд, ки 11 нафари онҳо кӯдакон буда, даҳҳо нафари дигар ҷароҳат бардоштаанд. дар миёни ҷароҳат бардоштагон асосан кӯдакон ҳастанд. аз пайи ин дар Удмуртия мотам эълон карда шуд. изҳори тасаллии эмомалӣ раҳмон ба раис ҷумҳури Русия ва пайвандони кушташудагони мактаби Ижевск ҳамагӣ баъди як рӯзи фоҷиа, дар ҳолест, ки дар ҳамлаи нерӯҳои Қирғизистон ба деҳаҳои назди марзии Тоҷикистон наздики 80 нафар кушта шуда, садҳо нафар захмӣ ва садҳо нафари дигар бехонамон шудаанд. бо гузашти 2 ҳафта аз ин ҳамла ва ҷон бохтани даҳҳо раияташ, ҳеҷ изҳори тасаллияте аз раис ҷумҳури Тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ба хонаводаи ҷонбохтаҳо дида ё шунида нашудааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон 29 шаҳрванди Афғонистонро бинобар вайрон кардани қоидаҳои будубош дар Тоҷикистон ҷарима кардааст. мақомот гуфтанд, ки онҳоро ҷарима карданд, вале иҷборан аз Тоҷикистон ба ватанашон ихроҷ накардаанд. ба иттилои хабаргузории Азия Плюс бо истинод аз вазорати корҳои дохилӣ, соли равон аз ҷониби вазорати корҳои дохилӣ ягон ҳолати иҷборан аз Тоҷикистон баровардани шаҳрвандони Афғонистон ба қайд гирифта нашудааст ва хабарҳои ихроҷи иҷбории афғонистониҳо ба вазорати корҳои дохилӣ рабте надорад. ҷаримабандии 29 шаҳрванди Афғонистон дар ҳолест, ки чанде пештар расонаҳо аз ихроҷи иҷбории тақрибан 200 шаҳрванди Афғонистон, ки баъди ба сари қудрат омадани Толибон барои наҷоти ҷонашон ба Тоҷикистон омадаанд, хабар дода буданд. баъзе аз муҳоҷирони афғонистонӣ гуфта буданд, ки онҳоро аз кӯчаву хонаҳояшон боздошт карда ба марз мебаранд. зуҳри дирӯз душанбе 26 сентябр шайх Юсуф Қарзовӣ, донишманди барҷастаи ҷаҳони ислом дар синни 96 солагӣ, дори фониро падрод ва ба дори боқӣ шитофт. Қарзовӣ аз бузургтарин олимони муосири ҷаҳони ислом буд, ки даҳҳо китоб таълиф карда ва пайрасони зиёде дар дунё дошт. эътирозҳо зидди сафарбаркунӣ ба ҷанги Украина дубора дар Доғистон оғоз гашта, дар ҷараёни онҳо 90 кас дар Махачкала ва Хасавюрт дастгир шудааст. ба иттилои тарҳи Қавқоз Реалӣ, садҳо сокини Махачкала зидди сафарбаркунӣ ба ҷанги Украина ба кӯча баромада, миёни онҳо ва кормандони пулис заду хурд сурат гирифтааст. дертар маъмурони пулис ва горди миллӣ майдони маркази шаҳр ба номи Ленинро муҳосира, ҷавононро боздошт ва телефонҳои онҳоро тафтиш кардаанд. ҳудуди 200 кас дар Хасавюрт ҳам зидди басиҷ эътироз кардааст. дар натиҷа пулис чандин нафарро дастгир кард. дар миёни онҳо рӯзноманигори расонаи Новая Дела Идрис Юсупов ва сармуҳаррири Русньюз Сергей Айнбиндер низ ҳастанд. Айнбиндер гуфт, ҳангоми боздошт ӯро латтукуб ва техникаҳояшро мусодира карданд. эътирозҳо зидди сафарбаркунӣ ба ҷанги Украина дар Махачкала бори нахуст 25 сентябр баргузор шуд. он замон ҳудуди 120 нафар дастгир шуда буданд.